Солеев Анвар Акбаралиевич санаи таваллудаш 3 октябри соли 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 2306 ТТ09, хатсайри рақами 26. ибтидозода Ҳасани Аслиддин санаи таваллудаш 9 августи соли 1991, истиқоматкунандаи ноҳияи Сино, кӯчаи Ҳисор, пулчинак кондуктор. исматзода Бахтовар Неъматулло санаи таваллудаш 30 ноябри соли 1998, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҳисор, ронанда автомашинаи тамғаи ДУ, рақами қайди давлатияш 1998 ВГ01 дастгир ва мақомоти милитсия дастрас карда шуданд. зимни санҷиш муайян карда шудааст, ки номбурдагон 20 июни соли ҷорӣ тақрибан соати 19:00 дар кӯчаи Зарафшони ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, баъд аз бархӯрди автомашинаи тамғаи ДУ ба автомашинаи тамғаи Мерседес Спринтер байни ҳамдигар муноқиша намуда, тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон карданд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати дастгиршудагон тибқи талаботи моддаи 460 майдаобоши кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, нисбати ҳар се аз ҷониби суди ноҳияи Сино ҳабзи маъмурӣ ба муҳлати 7 шабонарӯз таъин карда шуд. ҳамзамон нисбати ҳарду ронанда тибқи талаботи моддаи 325 қисми 3 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои вайрон намудани қоидаҳои сабқат протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷаримабандӣ карда шуданд.